ҳайрони баъзе аз ҷавононе мешавам, ки дар хона дашном, дар кӯчаву бозор дашном, дар шабакаҳои иҷтимоӣ дашном, ҳатто дар донишгоҳи ҷои илму маърифат аст дашном. воқеаи аслӣ буд, ки як рӯз дар автобус мерафтам, ду ҷавон дохил шуду яке ба ҷониби дигараш чунон дашномҳо: ман фалони ту, беҳмадони ту. гуфтам: е ҷавони хуб, о дар ин ҷо модару хоҳарон нишастаанд, о шумо аз насли одам ку? ҳа, аз одам гӯён дағалона ба ман ҷавоб дод. ҳамин дар мисраҳои ҷунунӣ ба ёдам расиду гуфтам: ман одам ҳастӣ гуфта каллаҷунбон, чаро дорӣ мизоҷи хӯи ҳайвон? гаҳе чун саг шавӣ дар ҷанги ихвон, гази ҳар дилро бе захми дандон. акнун барои ман шумо насиҳатгар шудед гуфт. ман гуфтам: хокам ҷавони зебо, ман дилам ба ояндаи шумо месӯзад. фаҳмида гиред, ки ба ҳар коре ки одат кардаҳонад, ба вақти марг ояд бар забонад. ки ҳамин дам аз дохили автобус истгоҳи саховат шунида шуду ман хориҷ аз автобус шудам.